ҳозир мехоҳам ки суҳбат кунам дар бораи бизнес недвижимост, дар бораи именно недвижимост. Чӣ хел соҳиби недвижимост будан? Ман бо забони тоҷикӣ намедонам ки даже недвижимост чӣ мешуда бошад. Бо калимаи тоҷикиш ба рости гап ки дурустиш ба чӣ мешуда бошад. Сохтмон гӯем, сохтани сохтмон мешавад. Агар бизнес недвижимост гӯем ва дар даруни вай беҳад бисёр направлениҳо ҳаст. То есть ҳар хел намудош аст, классош аст, чизаш. Ман ҳозир чизҳои асосиш як гуфта мегузарам, як қисми чизҳои асосие ки ба шумо ёрдам мекунад. Амондагии ин дарса шумо ҳаракат карда дарсе ки ман дар исикул имсол мегузаронам, иншоаллоҳ дар исикул номи тренинг аст. Чӣ хел соҳиби недвижимост шудан метавонед, даже агар ки даромадатон, ҳатто агар ки даромадатон чанд пуле ки набошад, даромадатон кам аст, зиёд аст, чӣ хеле ки набошад, шумо нақшае кардан метавонед ки соҳиби недвижимост шудан тавонед. Ҳамватанони азизи гиромӣ, якум чизе ки барои мисол якчанд намуди бизнес недвижимост ҳаст, якчанд намуди бизнес недвижимост ҳаст. Якум ин бизнес новостройки, бизнесе ки мисол гӯем домое ки нав сохта мешаванд, домое ки нав сохта мешаванд. Чӣ хел дар ин домҳо шумо бизнес карда метавонед? Мисол гӯем шумо мебинед ки як строительная компания домсозӣ дорад, да? Домсозӣ карда истод. Чӣ хел карда метавонед ки шумо дар ҳамон домсозии ҳавай шумо ҳам соҳиби ҳамин даромад шавед? Вақташ ман якумин миллионе ки ман кор карда будам, ҳамин ҳисоби недвижимост кор карда будам. Ман чӣ хел карда будам? Дар Алмато, дар Астана, дар Москва солҳои 2003, 2004, 2005 ҳамин хел якбора недвижимост қимат шуда рафтан гирифт дар сарзамини Астана, дар Москва, дар дигар ҷо. Аз ҳамин новостройко домое ки нав дом месозанд, ҳамонҷо вақти аввали сохтмон ба ҳаракат карда ақаллан шумо якта яххонаги гиред, ақаллан якта яххонаги. Ман ҳозир мефаҳмонам барои чӣ. Ақаллан агар ки доме дидед ки ҳамин дом ҷош ҷои хуб бошад, ҳама ҷо ҷош ҷои хуб бошад, ақаллан якта хонага гиред. Ақаллан як қисме чӣ ба осон аст ина гирифтан? Осон аст ҳамон ҷоба ки шумо агар ки даромади доимӣ дошта бошед, стабилне доход дошта бошед, даромади доима дошта бошед, камтар сармоя дошта бошед, мисол гӯем аз ҳамин нархи ҳамин хона, як хонага ду хонага нархаш мисол гӯем агар ки 20% ҳавай ё 30% ҳавай пули ҳавай дар дасти шумо бошад, аз пули ҳамон хона албатта рафта гапзанон кунед ҳамон компания ки домсозӣ дорад, ҳамон ба рафта гапзанон кунед, ҳамон 20% теду ин пешпардохти аввал мешад, ба мондагиш ба график кунед, то ва ё сохтмонро тамом кардана шумо ҳамин пула кор карда аста додан мегиред. Ман ҳамин хел кардаги будам аввал. Ина бизнеси новостройка мегӯем мо. Ин чӣ гуфтага, вақте ки шумо аввале як этаж ё ду этаж бардоштагиш ба ё ки аввале котлован рехтагиш ба шумо агар ки ҳамон муддат шумо уже ягонта як хонага ду хонага гиредага, ҳава вақте ки дом уже тамом шуд, сохтмон тамом шуд, шумо метавонед ки ҳамин доме ки ҳамино сохтагӣ ҳастанд, ҳамон дома шумо метавонед ки як 15% ё 20% болош монда фурӯшед. Солае ки ман кор мекардам, то дом тамом мешуд ки 30%, 50%, 60% қимат мешуд. Чунки ки як бора недвижимост қимат шуда рафтан гирифт, ин растуши рынок буд, бозор пеш рафтан буд, барои ман нақз капиталама зиёд кардан тавонистам ҳамон соло. Значит, шумо чӣ кор карданатон дар кор? Меёбед компания ки домсозӣ дорад, мебинед анакун. Барое ки шумо хато накунед, баъзе ҳамин компания агар ки шумо хато кунед, мумкин ки компания банкрот шуданаш мумкин, пули шумо нест мешавад. Барои ҳама қадар шумо бояд ки аввал омӯзед ки таърихи история ҳамин компания, история ҳамон компания донистанатон дар кор. Ақалла ҳамон компания 3 та 5 та дом сохтагӣ бошад, баъд ҳавай хона харед. Агар ки дом сохтагӣ набоша, ҳаракат кунед ки ҳавай нахаред. Чима? Ё компания аввал шумо ваъда мекунанд ки 2 сол ба сохта метиҳем ё 1 сол ба сохта метиҳем, баъд 3 сол 5 сол ба кашола меёбад, аз сабабе ки таҷрибаи корӣ надоранд барои ҳамин домсозе. Барои ҳамон шумо ҳаракат кунед ки ҳамон компания ба харед хона ки ақаллан 3 та дом сохтагӣ бошад. Агар ки вай 3 та дом сохтагӣ боша, уже таҷрибаи корӣ бақувват дорад, командаи хуб дорад, тестатар ва дома сохта, экспертиза гурзунда, сдават кардан метавонад вай проекта. Барои ҳама қадар ҳамин агар ки ҳамин хел компания гиред, бурд мекунед шумо. Хотиратон мо дошта истед, аввали котлован ба агар ки шумо харид кунед, як хонаги ё ду хонаги, то охири котлована
то ахири сохтмона шумо 15% 20% болои ҳавай ба даромад гирифтан метавонед. ҳамон хонае ки шумо гирифтагед вақте ки дом буд шуд шумо фурӯхта пул кор кардан метавонед. мо ина бизнес недвижимост мегем. ҳаракат кунед ки агар ки пул дошта бошед якта компания ба 3-та 5-та 6-та нахаред. ҳаракат кунед ки 2-та компания ба 2-тагӣ харед ё 3-та компания ба 2-тагӣ харед. агар ки пулатон бисёртар бошад бисёртар бошад он муддат ба як компания ба харид кардан мумкин. баъзе вақт шарт нест ки мисол ҳамаи худ кунӣ. шумо метавонед ки инвестор бошед, просто агар пулатон бисёртар бошад метавонед ки инвестор бошед. мана мисол ман ба одамон муроҷиат мекунам, мегӯяд ки маълим агар шумо 300 000 500 000 пул бошад ё 1 миллион пул бошад, шумо мо ба мегӯяд аввали ҳамин сохтмон ба пула мо ба тиен мегӯяд мисол инвеститсия кунед, ҳар як квадратни метри фалон қадар пул шумо метием. мисол мумкин ки ҳамон агар ки ҳар як квадратни метр ҳавай ба агар $70 ё $100 монад, ҳавай 30% ё 50% бо тайёр аст ки ман ба тияд. шарт нест ки ман ҳамин худам азоб кашида, команда сохта, карда. барои ҳамон агар ки пули бисёр дошта боша ин кора кунед, осонтартон меафтад. ман як бор чикор карда будам, 12-та квартира як компания гирифта будам Бишкекба ва нормальная сумма қати. аввал вақте ки нарх хест таги 30-35% мисол гӯем ҳамон инвеститсия ман кардаги зиёд шуд, аз ҳисобе ки бо худи компания фурӯхта ман ба дод. ҳамон компания ман не, ҳамон квартира бо худошон фурӯхта додан. барои ҳамон агар ки пули бисёртар дошта бошед, бо ин модел истифода баред. ин як моделе ки чӣ хел шумо новостройка қати пул кор кардан метавонед. хотиртон ба доштаистед, новостройка ба кор кунед, ага аз ҳисоби капитализатсия кор кунед. ду намуд даромад метавонед гирифтан аз бизнес недвижимост. як намуди вай аз ҳисоби капитализатсия. ин чӣ гуфтага, вақте ки шумо пул вложен мекунед, гӯем $100 ва $120 мешавад, то есть нархи ҳамон иморат аст недвижимост зиёд мешавад, шумо ҳава қиматтар мефурӯшед, пул кор мекунед. нархи ҳамон актив. ин як ҳисоб даромад, капитализатсия. дуюм ҳисоби даромад ин пассивный доход. Пассивный дохода шумо мегиред аз ҳисоби сдача аренда ба, ё ки аренда ба метиҳед, ё ки мисол иҷора ба месупореду, амон то есть иҷора ба метиҳеду ба ҳавай ҳар моҳ даромад гирифтан мегиред. ина мо мегӯем пассивный доход. пас ё аз ҳисоби пассивный доход шумо даромад карда метавонед, ё аз ҳисоби капитализатсия. акон капитализатсия ба шумо даромада як бора зиёдтар карда метавонед гирифтан, ё ки интизор шудад 1 сол 2 сол 3 сол меистеду баъд ё 5 сол меистеду баъд аз ҳисоби капитализатсия даромад мегиред. а пассивный доход бабоша ҳар моҳ кам даромад мегиред. мисол якта хонага агар ки дар Душанбе аст, дар Хуҷанд аст, шумо аренда сдават кунед, ага $200 $300 ё $500 ё $1000 мумкин тияд. ман намедонам, дидан дар кор да, ҳар як район ҳар хел, ҳар шаҳр ҳар хел. барои ҳамон шумо агар ки дар давлатҳои бегона ҳам зиндагӣ кунед, дар Москва, дар бисёри шумо мана тамошо мекунед дар давлатҳои бегона, дар давлатҳои бегона ин кора кардан беҳад осон. ман барои ҳама шумо васият мекунам ки ҳама вақт агар ки пасандоз дошта бошед, мисол гӯем $10,000 пасандоз дошта бошед, ҳамин 3000-аша, то 30% ҳамина ҷудо кунед барои бизнес недвижимост. 30% ҳамина ҷудо кардан, ҷамъ карда аста ҳамин пула шумо аста метавонед ки баъд бизнес недвижимост кунед. ҳамон чӣ хеле ки ҳозир ман фаҳмондам, ҳамон строительни компанияҳо дар ҳамон шаҳрҳо ҳама беҳад бисёр аст ки ҳозир дар Москва беҳад бисёр аз ҳисобе ки 60% домои кӯҳна канда нав карда истоданда, реноватсияда шуда истодааст Москва, балисаҳо, мактабҳо, бисёр дигаргуниҳо шуда истодааст. бо ман дар ин бора ҳозир бо гуфта мегузарам баттатар, бисёр чизҳои хуб гуфта мегузарам, барои ҳамон диққат карда гӯш кунед. ин якум направление буд бизнес недвижимост. дуюм направление, агар ки шумо хоҳед ки бизнес ҳамин квартирный бизнес кунеду, мисол ҳамин ҳисоби жилё ба ҳисоби хонаи вай ба бизнес кунеду, не ки вторичный жилё. мо мегӯем новостройка, якум гуфтагим, новостройка домои нав, анин дуюм вторичный жилё, то есть хонаҳое ки уже кӯҳна, хонаҳое ки уже ҳаст, домои нав не, домое ки уже ҳаст. мумкин доми квартираҳое ки обычно уже давно сохтагӣ, 10 сол ё 15 сол ё 20 сол пеш сохтагӣ ё 5 сол пеш сохтагӣ, мо ина вторичное жилё мегӯем. анамон ё ки ин квартираҳо ино чӣ хел мекунед? вақте ки шумо вторичное жилё ба кор кардед, бизнеса якташ ба мутахассис шед, ҳамаша шумо кардан профессионал наметавонед все равно, якташ ба мутахассис шуданатон дар кор, ё ки вторичное жилё ба кор кунед, вторичное жилё якташа гиреду, мисол як хона гиред, не ки ҳава камтар ремонт карда баъд фурӯшед. квартира гирифта, вторичное жилё ремонт карда, фурӯхтан дар кор, гирифта, ремонт карда, фурӯхтан дар кор. агар шумо хоҳед ки пулатон оборот хӯрад,
ҳамин кора карда рафта ангиред 1 карде, 2 карде, 3 карде, 5 карде ёд гирифта мере. Ман як чанда шогирдтое дорам ки ин кора доимо карда меистад. Доимо якта шогирдам Тошкентда беҳад хуб ҳамин ба мутахассис шудаги доимо ҳамин кора мекарда мегардад. гумон мекунам ки вай бача уже мумкин ки миллионерам шудагӣ бошад. қариб ки 1 сол шуд. охирон консултация додагим уже ва як 10 мехел квартира гирифта мефурӯхт ҳар сол ба камаш ба ҳар сол як 5 та 10 та гирифта мефурӯхт бо як чентите худаш сохта мефурӯхт ба намехел ба. Барои ҳамон агар шумо бизнеси недвижимоста кунеду вторични жилёба ҳамин направление қаттараветам ин хеле шумо даромад метиҳад. Ремонт карда фурӯхтан гиред, ремонт карда фурӯхтан гиред. ин агар ки шумо аз ҳисоби капитализатсия кор кунед, то есть нархи пули мондагитон хоҳед ки мисол пули мондагитон болош ба як чи даромад гиред, ина мо мегӯем капитализатсия. ин як намуди доход аз бизнес недвижимост ҳаст. дуюм намуди доход ин вақте ки шумо аз бизнес недвижимост шумо аз ҳисоби сдача иҷора ба сдават мекунед, аренда ба сдават мекунеду даромад мегиред аз ҳисоби иҷора. Яке аз ҳисоби иҷора агар ки хоҳед ки кор кунед доимо пассивни доход гиред, доимо пассивни доход. Инам як намуди дигари бизнес, не ки аввал бина капитала вложит карда сохтан дар кор. баъд ҳар моҳ кам аз ҳисоби иҷора пуле ки мебиёд вай гирифта баъд шумо истифода карда зиндагитон расход карда ё ки мисол бо ҷамъ кардан тавонед бо ҷамъ карда дуюмаша месозед, сеюмаша месозед. ин аз ҳисоби иҷора аст, даромад аз ҳисоби иҷора. диққат кунед, агар ки хоҳед ки аз ҳисоби капитализатсия кор кунед, аз ҳисоби капитализатсия центри шаҳр ба дом нахаред ё квартира нахаред, центри шаҳр ба нарх итак нарх қимат аст ва яқа қимат фурӯхтан наметавонед. ҳамин 5% ё 10% агар ки зур болош бимонда фурӯшед агар ин хеле хуб. чиба ки дарони центри шаҳр нархаш уже баландай. шумо агар ки сал аз краи шаҳр неё, аз кунҷи шаҳр неё, аз мобайнтарош гиред агар вай ба нарх 30% қариб ки қимат меша 1 сол 2 сол пас. вай зиёдтар пул кор мекунед. агар ки хоҳед ки дуюм намуди даромад созед, мисол пассивни доход созед, дуюм намуди даромад, ана он вақт ба аз дарони шаҳр аз центрои шаҳр гиред меша. чиба дарони шаҳра шумо қиматтар сдават карда метавонед, ҳам осонтар аренда ба иҷора ба сдават карда метавонед. барои ҳамин қадар фаҳмидед? агар ки даромади пассивни доход месозам гӯед аз центр гиред, агар ки капитализатсия месозам гӯед аз центр не аз дуртатараш гиред. чиба ки центр беҳад итакта қимат аст, аз дуртатар гиред ва нарх зиёд шуда рафтан мегирад. аз ҳисоби капитализатсия даромадтон зиёд мешад. ин хелба вот анакун бизнес недвижимост ба як чанда чизҳои асосӣ аст. якумин чизе ки асосӣ ҳаст барои бизнеси недвижимост ин ҷои недвижимост, то есть место. ҳамин бизнес недвижимост ба беҳад чизи асосиш ин ҷо. нигоҳ кунед, агар ки худатон мехаред месозед чӣ хеле ки накунед беҳад диққат кунед ки ҷой недвижимост бояд ки дуруст фурод. ҷое бошад ки хадавои ҷо бошад, осон сдават кардан тоед ё ки фурӯхтан тоед. чӣ ба ман ин гапа гуфтам? мисол гӯем шумо мехоҳед ки созед, шумо мехоҳед ки худатон ба хона созед ё ки 2 ошона ягон чиз созед ё ки 1 ошона ягон чиз созед. ҳамин агар ки шумо кунҷи шаҳр бам созед, берун аз шаҳр бам ки созед, арматура ҳамон нарх ба мегиред, хишта ҳамон нарх ба мегиред, газоблок ё ки симинблок ё пеноблок ҳамаш ҳамон нарх ба мегиред. сарфи назар пули коргара ҳамон хел метиҳад, як хел метиҳад, як кубометр ба ё ки бетон ба ё ки як квадратный метр шкатурка ба ҳамаш ба серавно як хел пул метиҳад. сарфи назар ин байни шаҳр бас ё ки кунҷи шаҳр бас ё ки аз шаҳр берун ба бошад. шумо ҳамон хел пул метиҳед, як хел. не ки вақте ки вай доме ки шумо сохтед тамом мешавад, нархаш агар ки дарони шаҳр ба бошад тамоман нархаш дигар, агар ки берун аз шаҳр ба бошад нархаш тамоман дигар. замину осмон нархаш фарқ мекунад. диққат кардед? ман қишлоқ ба хона кардам, қишлоқи худам ба таги $200,000 расход кардам. ҳамон хона ман дар қишлоқ фурӯша мегӯям аз $200,000 ба мегирад? не. асабе ки модарам мехостанд ки ман дар онҷа хона кунам, бисёр чизаша ки аз шаҳр овардам ман ба қимат фуромад. бисёр чизаш ки аз шаҳр фуромад, як 5 сол шуд, 7 сол зиёдтар шуд даже.
аз шаҳр ки бурда кардам, модарам хостанд ки ман хона кунам дар қишлоқ, барои ҳама қадар. Лекин ин инвеститсияи беҳад ганда, инвеститсияи хуб не ин. Не ки барое ки модарам хушбахт бошанд, барое ки модарам хурсанд бошанд, ман барои вай касб кардам ин чиза, барои худамам не. Ман чӣ баки унҷа зиндагиам намекунам. Як сол ва мумкин як рӯз ё ду рӯз ман меравам ё намеравам, ҳамин хел. Мумкин ки фарзандҳои манам ҳамин хел бошанд. барои чӣ ин гапа гуфтам? Қишлоқ бам ки созед, ҳамон арматура расход мекунед. Бо раҳкирош дувайнои қиматту мефурод. Пули ҳамон устуа қариб ки ҳамон хел метиҳед, кубометру квадрат, ё ки мисол аз шаҳр берун бакунед. Барои ҳама қадар вақте ки шумо сохтмон мекунам гӯед, хударои худам месозам гӯед, ҳама вақт ҷоя ба диққат выбор кунед барои ҷоя. Ҷоя агар шумо беҳад ба диққат выбор кунед, шумо бо осон мефурод, ҳам пули нағз кор мекунед аз ҳисоби капитализатсия. Ман гум мекунам ки фаҳмондан тавонистам шумо ба сарфи назар шумо ҳамон сохтмона дар беруна шаҳр мекунед ё даруни шаҳр ба мекунед, ҳамон ки арматур ба як хел пул метиҳед, семен блок ба як хел пул метиҳед, чунки маҳсулот аз бозор як хел мехаред. Яна устоба пулаш як хел метиҳед, не ки вақте ки дом тамом шуд, сохтмон тамом шуд, агар ки беруна шаҳр бошад нархаш тамоман дигай, даруни шаҳр бошад тамоман дигай нархаш, ё наздики шаҳр ба ё наздики посёлка ё даруни посёлка бошад нархаш тамоман дигай. Барои мо ҳаракат кунед ки ҳамина фарқияташ ба ҳис кунед. Ин фарқияташ хеле калон, пул қат разницаш хеле калонай, хеле калонай разницаш, хотир наброре. Балше баъд дальше недвижимост ба якум асосӣ чӣ ман гуфтам ин чӣ ҷой, место. Ҳамин место асосӣ чӣ? Аҳавай нархи недвижимост беҳад зависими ай. Дуюм ин ликвидност. Дуюм чизе ки беҳад зарури недвижимост ба ин ликвидност ай. Чӣ гуфта ки каб ликвидност? Ликвидност гуфта ҳамон чиза мегӯям ки осон ай фурӯхтанаш. Шумо ҳавай пул кардан метавонед, осон пул кардан метавонед. Мана мисол бисёр одамо гумон мекунад ки недвижимои калон ин зур, ин нархаша бинен ин иморати калон, ин иморати бадабдаба, ин зур. Мана баъзе одамо коттедж созӣ кардан, коттеджҳое ки 250 000, 300 000. На самом деле вай коттеджа фурӯхтан қиин. Ё баъзе одамо ман нигоҳ мекунам домои калон сохтан ё ки офисҳои калон сохтан. Вай фурӯхтанаш қиин. Вай чизҳо неликвидна, ё ресторани калон. Ҳамин чизҳо ликвидност не. Ликвидност чӯст ин чӣ гуфта гап? Харидори вай шуморааш хеле камай. Вақте ки недвижимост аз 200 000, 300 000 зиёд шуд ё ки даже аз 50 000 зиёд шуд, харидори вай кам шуда рафтан мегирад. Мена мисол гӯям 1000 одам агар ки 50 000 ёфтан тавонад, аз даруни вай мумкин ки 100 кас метавонад 200 000 ё 100 000 ёфтан. Бо аз даруни 1000 кас мумкин ки 50 кас метавонад ҳамагӣ ёфтан 300 000 ё 500 000 $. Аз даруни мисол гӯям 1000 кас мумкин ки 3 кас ё 5 кас тут $1 000 000 дошта бошад ки ёфтан тавонад. Барои ҳама қадар чӣ қадар нархи недвижимост баланд бошад, ҳаме қадар шумораи харидори вай кам шудан мегирад. Барои ҳама қадар ликвидни недвижимост гиред. Агар ки шумо хоҳед ки бизнес кунед, бизнес недвижимост, маслиҳати ман як хонага ё ду хонага. Як хонага гиред ё ду хонага гиред. Як хонага ё ду хонага халқи бисёре ҳам харидан метод, ҳам аренда сдават кардан осон аст. Иҷора додантунам осон аст, мушкиле надорад ин. ҳам осонтун аст ки иҷора сдават кунед ё ки харидан бам ин мушкиле надора, осон аст. То есть одамо 20 000, 15 000, 25 000, 30 000, 40 000 ин пула ёфтан метод. Даже дарун бо якташ камтараш ҷамъ карда буд, хештабораш ёрдам мекунад, харидан метавонад. Барои ҳамон маслиҳати асосӣ, яке аз маслиҳатҳои асосӣ мен шумо ба ки ҳаракат кунед ки агар ки шумо хоҳед ки бизнес недвижимост кунед, ҳаракат кунед ки ликвидни недвижимост гиред. Зданиҳои калон, мисол агар пулдор бошед, здани калон насозед. Здани калон сохтед, ҳаракат кунед ки ва тақсим кунед техпаспорт карда ки мана мисол ҳозир ман бизнес центр сохта истодиам, ҳар як этажа, ҳар як даже комната, ранги квартира отдельно карда техпаспорт кардам ки осонтар шавад ман ба ҳам сдават кардан, ҳам фурӯхтам, ҳам дига чизо. Ин бисёр беҳад чиз зарур аст ин чизо. Вана барои ҳама қадар недвижимости калон ба давдаба аз дур метобад ки ин хеле хуб аст, хеле бузург аст, хеле қимат аст, ин пули калон, ин зур назар ба метобад. Не ки вай неликвидни, вай фурӯхтанаш қиин, вай ягон ҷо истифода карданам осон не.
диққат кунед, кадом проблемаҳо дорад недвижимост. Проблемаҳош хеле бисёранд. Ман медонам якчанд одамое ки вақташ ба заводҳои кӯҳна, ҳамон заводҳои вақте харидагӣ ёки баъзе иморатҳои харида гирифтагӣ, вақте Советский Союз вайрон шудан ба СССР вайрон шудан ба иморатҳои калона приватизатсия карда гирифтагӣ, харида гирифтагӣ, не ки вай проблемае ки дорад ин недвижимостта ҳозир баъзе ҳаракат мекунад ки ҳавай безор аст, ҳавай гуфтаги гапам чиба налогаш қимат аст ва налогаш қимат аст, ин хел недвижимостта биҳад налогаш қиматай ва ҳаракат мекунад ки ина аз бараш бурод, фурӯхта наметавад, харидор бисёр нест барои ин хел недвижимостта, налогаш бисёр ва сол аз сол вайрон шудан мегирад. Я он хел недвижимост сол аз сол кӯҳна шудан мегирад, сол аз сол вайрон шудан мегирад. Якта хотирам баст ки пролетар ба медонам, якта ферма гирифтаги одама медонам, аста ҳава кам карда баъзе ҳамон объектоша даже худашон канда партофтан. Барои чи ҳар сол налог додан дар кор, фурӯхтан натоистан, баъзе объектҳои ҳавай худашон соҳиби ҳамон миздани худашон канда партофтан ки ҳар сол мебиёд мегӯяд мана қаналокти ава канда даже ҳамон ранги сирё фурӯхтан худашон. Ман бисёр ҳамин хел чизҳои дидаги ҳастам ҳаётамда. Барои ҳамон чизи асосие ки ҳаст недвижимост ба, диққат кунед, чизи асосие ки ҳаст недвижимост ба, ягон вақт недвижимост нагиред, даже арзонам бошад ки нагиред, агар план надошта бошед. Агар план надошта бошеду недвижимостта гиред, безор мешед, вай шумо банкрот мекунад, вай шумо қарздор мекунад, вай вайрон шуда бурафтан мегирад, вай шумо фурӯхтан наметавонед, азоб мекашед. Барои ҳам недвижимостта ҳаракат кунед ки нагиред, агар ки план надошта бошед, ягон хел нақша набошад, ягон вақт нагиред, ягон вақт недвижимост ки сари кор накунед. Агар ин чиза шумо намефаҳмед, накунед ин кора. Нақша дар кора барои недвижимост. Ҳамин нақшатон бошад, гирифта пулаш ба натарсида гирифта истифода кардан гирифт. Нақшатон набошад, ягон вақт нахаред, даже арзонам тиян ки нахаред. Ман чӣ дидам? Бисёр манам ҳамин хел будам ранги шумо. Бисёр одамо ҳамин ягон чиза бинед ки сал арзонтар аст, чӣ мегӯяд и харида мемонам меистад, як вақт дар кор мешад. Харида монам мегӯяд ва ҳамина пулаша партофта ҳамон недвижим банд карда меистад. Мақсад асосиш чи хай ҳамин ки худаша таскин додан, худаша ором кардан ки ман ҳамин хел имущество дорам, ман ҳамин хел манзил дорам. Ин шумо ба як ҳиссиёти уверенность метиҳад, не ки як ҳиссиёти дилпурӣ метиҳад шумо ба, не ки ин шумо сарватманд намекунад. Ягон вақт ин шумо сарватманд намекунад. Мехоҳем ки ин чиза диққат карда фаҳмед. Барои ҳама қадар баҳр ҳамин хел ман як чи гирам, соҳиби як чи шавам гуфта, ин хеле чизо нахаред. Ҳамон чизе харед ки нақша дошта бошад. Чӣ кор мекунед ҳамин недвижимост қатъиян. Далше ҳамватанони азизи гуроми, бисёратон дар Москва ҳастед, дар дигар ҷо ҳастед, строительни командаҳо доред, тун кор мекунед, тун ремонт мекунед, шикатур мекунед, электричество мекунед, ҳамин корро мекунед. Маслиҳати асосие ки ман шумо метиҳам, ҳаракат кунед дута сета шуда ягонта строительни компания кушоед. Строительни компания кушода худатон созетон, домсозӣ ба гузаред. ҳаракат кунед ки участкаҳои лицавои кӯчаску, кӯчаи широкӣ улицаику, широкӣ улица. Нигоҳ кунед, якум калисо гӯем шаҳр не, дуюм не, севум, чорум, панҷум калисоам гирифтан гиред. Ин кунҷи шаҳрам бошад ки не ки ҳамон территория ки шаҳр ҳамон тараф зиёд шуда рафта истодааст. Мисол гӯем Москва бигиред, юго-западни част ба Москва зиёд шуда рафта истодааст. Мисол гӯем ҳамон территорияҳо агар шумо як майда участок гиреду, як дом месозед, чизе ки месозед, сохта фурӯхтан гиред, пулатон як баробар зиёд шуда рафтан мегирад. Некина карданатон дар кор. Ҳозир мана худи даруни Москва ба ҳисоби реноватсия бисёр домои асар нав мекунанд. Конечно, строительни компания дошта бошеду, история дошта бошад компаниятон, кортон пеш мерад. Барои вай история дар кор. История набошад, кор намешад ку. Ман дидам ки мардуми мо кора метавонад кардан, не ки ҳисоби ҳамин бумажна работа ки бурдан натунистед азоб кашидед. Барои ҳамин чӣ кор кардан дар кор? Камутон 3 кас, 4 кас, 5 кас мешед, пула ҷамъ мекунед, якта компания мекушед. Муҷиба основном ки начальник вая ёфтанатон дар кор, начальник участок. Якта меёбед начальник участки ба қуввата, якти дигар одаме ки технически вай документация мебарад, ҳамаша мекунад. Якти дигар одам меёбед ки команда ба ки тендро ба участвовать кардан гирад, аста аз тендрои майдаҳак сар карда буромадан мегиред. Шумо ки кора метавонедтон ку уже фақат документация бурдан дар кор. Баъзе вақт агар ки зӯратон намерасад ин кора кардан, документация бурдан, ягон мушкиле надорад, вай ёбед.
аутсорс гиред компания управленческая компания аутсорс гиред худтон ҳамчун подрядчик шуда кор кардан гиред кора бурдан гиред худтон ин чизҳо ҳамаша кардан мешад бачо ҳамаша кардан мешад агар шумо камутум ҷиҳати илмиш бам кор кунед фақат кори сон накунед вақте ки ҳамон кора кардан метавонед нормальный даромад гиред мақсади асосӣ ма ки шумо нормальный даромад гиред ки халқи ма мардикорӣ дур шуда ҳама бисёртараш пакирам як қисмаш серамно соҳибкор шавад ва беҳтар ман бовари комил дорам ки ин барномаи чашмаи умед бисёр мардуми мо бедор кард бисёр мардуми мо ба фоидаш мерасад ин як рӯза не ман тухми илма шинонда истодиам ояндаи халқи мо дар дасти ҳамон одамое аст ки илм дошта бошад оянда миллати мо бой кунад ватана мо сарватманд кунад ватана мо обод кунад барои ҳамақадар даромад созед вай хеле хуб мешавад аввал ба ҳамин чизҳо мушкил метавад ба назари одам то ба ҳамон вақте ки шумо ҳамин чизҳо ба камакак диққат карда худатон чуқур дарунаш медаред вақте ки дарунаш ба даромадан гирифте аста ёд гирифтан гирифтед ягон мушкиле надорад а берун ҳамин чизҳо мушкил метавад бовар кунед мушкил не ки осонам нест қинам нест осонам нест агар қин аст гуфта худатона шумо тарсонда гардед баъд ягон вақт кардан наметавонед не осон аст гуфта худписандӣ карда назарногирона рафтор кунед инам опасно чунки банкрот шуданатон мумкин ки вақте ки гӯед ки осон аст ин қин нест ин хел карда баъд бисёр мушкилиҳоя бисёр проблемаҳоя назаратон нагирад сари вақт накунед коғазҳоя юридически чизҳо сари вақт накунед мана ин чизҳо налогови ҷиҳати налогови мана ин дигар чизҳоша сари вақт идора накунед ба ино як рӯз проблема ба табдил меёбад як рӯз ино ҳамаш баъд мешад ба сари шумо ранги проблема барои ҳамон ман чӣ гуфтанӣ ҳастам ман мехоҳам ки шумо ҳамаатон касе ки мана гӯш карда истодааст мехоҳам ки шумо ҳамаатон агар ки ҳамин соҳа ба ҳавасманд дошта бошед ҳамин соҳа ба меҳр дошта бошед ҳаракат кунед ки ин соҳа профессионально ёд гиред истиқулба биёед дарс манба истиқулба ман 4 рӯза дарс метиҳам 4 рӯзба ман полностью аз а то я нишон метиҳам чӣ хел бизнеси участка кардан кадом участкоя чӣ хел харидан чӣ хел мондан чӣ хел кардан чӣ хел кор кардан ки ҳамин бизнес участка ба шумо пул кор кунед чӣ хел домсозӣ худатон хоҳед домсозӣ кунед чӣ хел коммерческий помещение чӣ гуфтаги ин офису складу гостинисаю мана ин чӣ гум магазину столовию мана ин коммерческий чӣ хел пул кор кардан мешавад ана жилой комплекс ба якта дута пример оз ман шумо гуфта гузаштам ин ба чӣ хел пул кор кардан метавонед мисол агар ки мисол жилой комплекс кор кунед агар квартираю дому мана ин чизҳо ба мана ин заводу мана ин дигар чизҳо ба чӣ хел пул кор кардан мешавад бисёр направлениҳо ба ман дарс метавам рости гап недвижимост яке аз соҳаи асосие ки ман ба маъқул аст яке аз соҳаи асосие ки ман худам кор карда истодиам дар Хуҷанд ман дута дом сохтем якта доми 10 этажа якта ман озами мактабам сохта истам боз якти дига месозам наздики ба худо хоҳад мумкин ки ҳамн якта даш намедонам 9 этаж буд ё 12 этаж буд проекташа хотирам ба нест инам Хуҷанд мешад худо хоҳад ба мумкин душанбе ба созем мо як шогирдам хати астана ба дига ҷо нақша дорем барои сохтан агар пандемия намебуд мо соли гузашта сар мекардем аз сабаби ки мисол пандемия шуду мана ин проблемаҳо шуд барои ман ҳаракат накардам ки мисол вақте кризис ба сар кунем чӣ ки вақти кризис ба сар кардан қин аст на самом деле мушкилтар аст барои ҳамақадар мо рискован накардем ҳозир мана ин кризис камтар гузарад баъд мо сар мекунем карда сохтана иншоалло барои ҳамон ман ҳамин ба худам таҷрибаи худам ҳаст ман худам инвеститсия кардаги шогирдҳои ман пеши чашми худам ба консултатсияҳои ман қати кор кардаги нақшаҳои ҳамон аз стратегически нақшаҳошона ман ёрдам кардам ки кардан бисёраш барои ҳамон ман медонам ки чӣ хел кардан мешавад чӣ хел пул кор кардан мешавад хотиррасон мекунам ки нақша дошта бошед ягон плани хуб дошта бошед баъд недвижимост харидага мешавад не хариду беплан харидед банкрот мешавад вай недвижимост проблеми шумо шуда мебаровад ҳамватанои азизи гиромӣ комментариҳо ба нависед комментариҳо ба фикрҳои худатона нависед фикрҳои бузургатона нависед ақидаотона нависед ёру рафиқатон ба ки ҳамон одамое ба ки шумо мехоҳед ки илмдор бошанд ҳамраҳи шумо бошанд ҳамонҳо ба поделитсия кардан обязательно кунедон
чубаки сабабгоре шавед. Агар ки тумо 10 одам ба поделиться кунед, 10 одам барои кунед, мисол ҳамин чизҳо, аз 10 кас як кас ё ду кас гӯш мекунанд, а як кас ё ду кас вай мумкин ки аз 10 кас вай 8 касаш гӯш каст, 2 касе ҳавай истифода кард, а ҳамон 2 касе ки истифода мекунад ҳарам сабобаташ хеле хуб мумкин ки ҳавай якташ аз қарз мебарад, якташ аз пулдор мешавад, якти дигаш бизнесмен мешавад. мо ба нағз мо гуфта мегирем, саратон ба дошта истед ки агар ки як кас бовар кард, як рӯз миллион кас бовар мекунад. Агар ки як кас карду результат натиҷа гирифт, як рӯз 100 кас натиҷа мегирад, ба як рӯз 1000 кас натиҷа мегирад, бо рӯзаш мебиёд ки миллион кас натиҷа мегирад. аз таҷрибаи кори худам дар ҳамин 22 сол ман ҳамина доимо дида истодам, доимо дида истодам ки вақте ки инсон ба як бор шумо мефаҳмонед ё мегӯед, вай мумкин инкор мекунад. аввал якумин чизе ки майне сари одам ба мебиёд, вай инкор мекунад, инкора мегӯяд ки ақле не может быть, инкор мекунад, бовар намекунад, ақле намегӯяд. Не ки аввал ҳамин хел, аввали кор ба ҳамин хел. шумо бояд ки шумо хаста нашед, давом додан гиред, баъд фикротон бошад ку дар бораи ҳамин тамоми намуди бизнесе ки мисол мехоҳед кардан, ҳамон одаме қати маслиҳат кунед ки вай одам ҳамон соҳаба муваффақай, баъд ҳамон соҳаба ҳам муваффақай, баъд ҳамон одам ба меҳрай мехоҳад ки ҳамон таҷрибаи доштагиша ёд тед як касба. баъзе одамо аз таҷриба дорад, мумкин ки аз сабабе ки беҳад зайн вақташ камай, мумкин ки намехоҳад ягон кас ба вақташа сарф кардан. ин хеле одамам ҳаст, неки бо одаме ҳаст ки таҷриба дорад, неки бо пешаш равед маслиҳат пурсед, маслиҳат метиҳад. ин хеле одамам ҳаст, ин хеле одамам хеле бисёранд. барои ҳамон ҳаракат кардан ёбед ҳамон одамое ки аз сидқи дил мехоҳанд ки ба шумо дастгирӣ кунанд. барори кор ба ҳамаи шумо барномаи чашмаи умедро тамошо кунед, барномаи пешангоҳ тамошо кунед, ягонташа пропуска накунед, тамошо карда рафтан гиред. ҳар як барнома ба ман чизҳои хуб гуфтан мегирам. дар амони худованд 100 сола шавед.